салом, бо шумо ман Сарвиноз. ин барнома оё медонед ки ва имрӯза мавзӯи мо афзалияти об барои организми инсон мебошад. оё медонед ки оби хунук садди роҳи гуруснагии сахтро гирифта метавонад. инчунин нӯшидани оби тозаи намакин низ таъсиррасон хоҳад буд. ба гуфтаи бисёре аз физиологҳо, дар асл гуруснагӣ аломати ташнагӣ шуда метавонад. агар гурусна шуда бошед, вале вақти хӯрокхӯрӣ нарасидааст, 1 пиёла об нӯшед ва 15 дақиқа пеш аз хӯрок хӯрдан интизор шавед ва гуруснагӣ аз байн меравад. ин буд нашри навбатии барномаи оё медонед ки то барномаҳои оянда хайр.